модар, оилаи қодир меоянд? номи ӯро ба забонат нагир. вай, ба Истанбул омадани онҳоро аз кӣ фаҳмидед? аз куҷо ҳам мефаҳмидам духтарам. падарат занг зада гуфт ҳамаашон омаданд. ҷаноби камол онҳоро гирифта ба яке аз меҳмонхонаҳои ширкат ҷо намудааст. магар ин хуб аст? бояд ин корро намекард. барои чӣ бо аҳлу оилаашон ба Истанбул омаданӣ шуданд? оё падарам ягон чиз гуфтанд? не, ин тарафашро ӯ ҳам намедонад. вале онҳо тамоми лақу луқашонро бардошта омадаанд. ялдо, шумо аз ҳозир ба тайёр намудани хӯрокҳои Адана шурӯъ кунед. маълум аст ки ба ин хона раиси нав меояд. даматро гир, нафасатро шамол барад. як бор ба забонат сухани нек намегирӣ ту? хуш омадед ҷаноби Камол. салом. салом. фарзандонам куҷоянд? чичек дар ҳуҷрааш. дар куҷоҳо мегардӣ писарам? ниҳоят ба ёдат расид ки дар инҷо оилае дорӣ. хубам модар, шумо чӣ ҳол доред? фарзандонам куҷоянд? мерд барвақт баромада рафт. дишаб мисли бомба буд. ба фикрам муносибаташ бо эҷе вайрон шудааст. чичек бошад дар ҳуҷрааш худашро маҳкам кардааст. сӯзан бошад бачаҳоро ором гузоред мегӯяд. наход ту фарзандҳоятро танҳо гузорию равӣ. худоё. тамом шуд? чӣ тамом шуд? мехоҳам духтарамро бубинам. шумо аз пасам наоед. бо ӯ танҳо суҳбат карданиям. чичек? хуш омадед намегӯӣ духтарам? инро ба ман де. бо либосат бозӣ накун. инҷо бишин. гузар, шин. духтарам чӣ гап аст? барои дугонат қаҳва пошидаӣ. инро чӣ хел фаҳмам? магар ту ҳамин гунаӣ? ҳар гоҳе ки ғамгин шудӣ як каси дигарро ғамгин мекунӣ? вақте шунидам бовар накардам. духтари ман ин корро намекунад. ҳанӯзам духтаратон буданамро медонед? аз аҳволи ман парво доред? бале, парво дорам. пас бояд дар бари мо мешудед падар. духтарам, ман дар бари шумоям. имрӯз ҳамроҳи моед, вале пагоҳ гӯш кун. ягона ман доимо бо то ҳастам. охир ман падари туям. акнун нақл кун ки чӣ шуд. ягон чиз нашуд падар. маро аз мактаб ронданд. бисёр хуб шуд. ман худ низ мактабро тарк кардани будам. шумо бо он духтари дар Адана будаатон машғул шавед. ту чунин духтар нести, медонам. рафтори сохтакорона накун. дар мактаб ҳама маро масхара мекунанд падар. ҳар чиз мегӯянд. ҳамеша маро гап мекунанд. оиди фарвегиам масхара мекарданд, аммо имрӯзҳо бо ин мавзӯъ масхара карда истоданд. камол, маро интихоб кун. маро беҳтарро интихоб кун. гуфта масхара мекунанд. падар, ман намехоҳам ки ба мактаб равам. дод зада худро ором кун. баъд суҳбат мекунем. фаҳмидӣ? фаҳмо, ман зудтар овардани намунаҳоро хоҳиш мекунам. ташаккур, хайр. саломат бошед. мактуб равон мекунам, баъд тамом. филис, коратро тамом кун, ман машғулам. не, ман бояд баъд аз нисфи рӯзӣ бо директори ду мактаб вохӯрам. намехоҳам ки чичек аз мактаб дилсард шавад. сузан, то ҳол Камол аз Адана барнагашта-аст? намедонам. бо вай суҳбат накардам ва агар ӯро интизор шавам, чичек аз мактаб дур мешавад. Камол бо чӣ кор машғул аст фаҳмида намешавад. оё зарраи фикри ӯро накардӣ? не, тамоман. агар омада бошад, дар ягон ҷои ширкат медидам. шояд то ҳол амалиёти дуздии духтараш ба охир нарасидааст. дар ҳақиқат духтарашро дуздидам? ё тавба, духтари ӯ ба кӣ дар кор аст? ҳамааш найранг аст.
ҳуҷҷатҳои хостаатонро овардам. اینجا گذار. боз як чизи дигар буд. چی؟ ҳуҷрае ки барои меҳмонони хориҷӣ омода карда будем. خیر. چی شده است؟ мехостем ки меҳмонҳоро ба он ҷо ҷо кунем, вале ҷаноби Камол онҷоро банд кардааст. шумо аз ин хабар доред? کیرو جو کرده است؟ намедонам хонум. چرا نمیدونی؟ وقتی که اونجا میدرویند نامشون رو قید میکنن، بر روی خط نگاه نکردی، پرسجو نکردی، چی نام دارند؟ нилгун каялар ба фикрам. فهمو. بیرون برو. شنیدی؟ معشوقش رو آورده در تگ بینی من جوی کرده است. فهمو. اما این کار اینطور حل نمیشه. ایستا چی کار میکنی؟ ایستا من هم با تو میروم. ماشینم را آماده کنید. خوب شده است خانم. اوف خانم سیوزن چه حال داشت؟ дугона ҷон, дилу ҷигараш месӯзад, ба наздики қиёмат қоим мешавад. бо ин аҳвол ҳама ҷо вайрону валангор мешавад. филми нави сулаймон табаров дар соли 2016. ҳаёти се дӯсти ҷонӣ.